кӯҳнавардӣ дар тоҷикистон ҳарчанд бо дороии зиёди сарзамини кӯҳсор ва имкониятҳои табиӣ яке аз самтҳои ояндадор ҳисобида шавад ҳам дар соҳа камбудиҳои ҷиддӣ вуҷуд доранд ва нодида гирифтани онҳо ба рушди бемайлони ин соҳаи афзалиятноки кишвар таъсири манфӣ мерасонад. набудани замина ва ё ба талаботи муосири ҷаҳонӣ ҷавобгӯ набудани инфраструктураи роҳу нақлиёт боис мегардад ки сайёҳати кӯҳнавардӣ ниҳоят суст инкишоф ёфта хеле кам таваҷҷӯҳи сайёҳони кӯҳнавардро ба худ ҷалб намояд. камбудиҳои ҷиддӣ аз ҷумла набудани инфраструктури муосир, дастрасии маҳдуд ба маълумоти касбӣ, инчунин нокифоя будани марказҳои омӯзишӣ ва хизматрасонии махсуси кӯҳнавардӣ монеаҳои асосӣ мебошанд. илова бар ин, нарасидани сармоягузорони хусусӣ низ пешрафти онро суст мегардонад. гуфтан зарур аст ки кӯҳнавардӣ ҳамчун як намуди варзиш ва таҳқиқоти илмӣ дар тоҷикистон асосан дар асри 20-ум рушд ёфт. солҳои 30-уми асри гузашта бо таъсиси академияи илмҳои иттиҳоди шӯравӣ таҳқиқоти ҷуғрофӣ ва геологӣ дар Помир ва кӯҳистони Бадахшон оғоз гардид. экспедитсияҳои аввалин ки бо иштироки кӯҳнавардон ва олимон аз Русия ва кишварҳои дигар баргузор мешуданд, асосан ба омӯзиши релеф, пиряхҳо ва иқлими ин минтақа равона буданд. соли 1932 аввалин экспедитсияи расмӣ ба қуллаи Исмоили Сомонӣ, он замон қуллаи Сталин, баъдан қуллаи коммунизм сурат гирифт. дар солҳои 40-50 кӯҳнавардони тоҷик ва шӯравӣ ба кашфи қуллаҳои нав, аз ҷумла қуллаи Корженевская, ҳозира Озодӣ шурӯъ карданд. аз солҳои 60 то 80 кӯҳнавардии варзишӣ ва сайёҳӣ дар Тоҷикистон густариш ёфт. дар ин давра бисёр марказҳои кӯҳнавардӣ таъсис ёфтанд ва даҳҳо кӯҳнавардони касбӣ ва сайёҳони ҳаваскор ба фатҳи қуллаҳои баландтарини кишвар пардохтанд. дар ин давра қуллаи Ленин, ҳоло қуллаи Абуалӣ ибни Сино ба яке аз маъруфтарин қуллаҳо барои кӯҳнавардон табдил ёфт. дар ин миён Маҳмурод Ашуров дар таърихи кӯҳнавардии Тоҷикистон ҳамчун нахустин кӯҳнаварди тоҷик шинохта мешавад, ки тавонист дар соли 1974 276-мин нафаре гардад, ки қуллаи Исмоили Сомониро фатҳ кунад. вай он замон донишҷӯи донишкадаи тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино буд ва дар ибтидо ҳамчун табиб ба ҳайати кӯҳнавардон ҳамроҳ шуд, то ба ҳамроҳонаш кӯмаки тиббӣ расонад. аммо муҳити кӯҳистон, сафарҳо ва азми қавии кӯҳнавардон дар дили ӯ меҳри ин пешаро шӯлавар кард. мо бо Маҳмурод Ашуров суҳбати ҷолибе анҷом додем, ки дар он ӯ аз таърихи роҳ ёфтанаш ба экспедитсияҳои кӯҳнавардӣ, саҳмаш ҳамчун табиб дар наҷоти кӯҳнавардон ва таҷрибаҳои шахсияш ҳикоят намуд. ӯ бо самимият нақл кард, ки чӣ гуна кӯҳнавардӣ барои ӯ аз як вазифаи тиббӣ ба муҳаббати беинтиҳо табдил ёфт ва чӣ гуна марҳила ба марҳила ба қуллаҳои баландтар расид. якумин сабабе ки ман шуғли кӯҳнавардӣ кати машғул шудам, баъди хатми имтиҳони тобистона курси якум соли 1966 тобистон ҳамин лагер ба лагери кӯҳнавардон сарҳади Сиёма путёвка гирифта рафтам. унҷа ман хиёл кардам ки осоишгоҳе, курту сафед катию, галстук катию. рафтам, аку ман ба гуфтам ки ман ҳамин раҳда мефурӯе, ҳамин чиз пайраҳа кати тарафи ҳамин кӯҳ мебурад меред, аз тарафи дарёи Сиёма тарафи боло. ман намедонистам ин кӯҳнавардиш ба махсус либос дар кору, вай ба махсус афзол дар кору. як ҷода навистагӣ ки шумо гумон мекунед ки шумо пешвоз мегиранд, ҳеҷ вақт чӣ ва ишора бошад. бо як чанд ҳамихелин афишаҳои дилхунуккунанда аз пеш буромад, ҳамаша чӣ накардам, арақи пешония пок карда буромадан гирифтем он пайракат. баъд рафтем ки чандта хайма задагию, хоначаҳо ҳастаю. баъд якта нимта ҳамкурсон буромад унҷа ба мединститут мехондагӣ студентҳо ҳамкурсон хӯроки нисфирӯзия хӯрдем, гашта омадем курти сафеду ва либосои ҳамин ва ҷоравӣ кати омадем, ҳама механдад ки ту лагери кӯҳнавардӣ омадӣ ё ягон вай чӣ курорт. тасаввур надоштам ки лагери кӯҳнавардӣ будасту ин мактаб барои омӯхтани кӯҳнавардон. амбор ба рафтам, ман ба ҳамин курткаи камзулои ҳамин атрикона патинкаю таги патинкаҳо мехзадагӣ, баъд яхбурак додан, спални мешок додан,
از همه جا سر شد ژورنال قصه سر شد. маҳмуруд ашуров дар хотираҳои худ аз аввалин қадамҳояш дар ҷаҳони сайёҳат ва кӯҳнавардӣ ёдовар мешавад. ӯ аз муҳити табиии кӯҳистони тоҷикистон илҳом гирифта ба тадриҷ ба ин соҳа меҳр бастааст. аввалин таҷрибаҳои ӯ бо кӯҳнавардӣ дар доираи экспедитсияҳое сурат гирифтанд, ки дар онҳо ҳамчун табиб иштирок дошт. дидори кӯҳҳои бошукӯҳ ва шиносоӣ бо зиндагии кӯҳнавардон ӯро водор сохт, ки на танҳо бо кӯмак расондан, балки ба фатҳи қуллаҳо низ таваҷҷӯҳ зоҳир намояд. тавассути таҷрибаҳои аввалия ва омӯзиши пайваста ӯ марҳила ба марҳила малакаҳои худро такмил дода ба баландтарин нуқтаҳои тоҷикистон роҳ ёфт. қуллаҳои душанбе, озодӣ ва дар ниҳоят қуллаи исмоили сомонӣ барои ӯ на танҳо ҳадафи варзишӣ, балки рамзи ирода ва талошҳои шахсӣ гардиданд. институти моба ҳамин як гурӯҳ ташкил шуда будем, гурӯҳи кӯҳнавардо, ки ҳар шанбеи бозор мо тайёрӣ медидем, мерафтем кӯҳ, рӯзҳои истироҳата дар унҷо мегузарондем. баъд аз унҷо омада бо рӯзи душанбе дарсба шурӯъ мекардем. мана якта чанд студентои ҳамкурсам кади гирифта Искандаркул оварданд. Искандаркулба ҳамун шабу рӯз як лодка бо 6 нафар кӯҳнавардо ғарқ шудагӣ. аз ҳамин 2 нафараш оббозӣ карда буромадагӣ 4 нафари дигаршон ғарқ шудагӣ. яке аз ҳамин кӯҳнавардо Анвар Шукуров буд. яке аз кӯҳнавардои тоҷик, ки қуллаи Ленин буромадагӣ буд, қуллаи Абу Али ибн Сидон, 7134 метр баландиш. ана баъди ҳамин мо боз якбора ҳамин завқамон кӯҳнавардида боз зиёд шудан гирифт. ҳар сол қаторкӯҳои варзо мерафтем, қаторкӯҳои фонда будем. ҳамин хеле оҳиста меҳри мо нисбати кӯҳҳо зиёд шуд. мо ба ягон кас ягон хел маблағгузорӣ намекард. ҳамин меҳр ҳамин кӯҳ ба кати мо мерафтем, ҳамин чизо ташкил мекардем. ҳар як экспедитсия барои ӯ як сабақи нав буд. аз ин таҷрибаҳо ӯ дарк намуд, ки кӯҳнавардӣ на танҳо мубориза бо баландӣ, балки як роҳи худшиносӣ ва қавӣ кардани рӯҳ аст. ҳамин тавр таваҷҷӯҳи аввалияи ӯ ба сайёҳату кӯҳнавардӣ тадриҷан ба як бахши ҷудонопазири ҳаёташ табдил ёфт. якумин маротиба соли 1971 академияи фанҳои Тоҷикистон дар пойгаҳи қуллаи коммунизм ҳозира Исмоили Сомонӣ дар майдони Сулоев мо оҳиста база тайёр кардем, унҷа хона мондем. ба ин экспедитсияи академияи фанҳои мо тамоми дунё таваҷҷӯҳ дошт. дар ҳамин ҷо факултети кӯҳсанҷӣ, сангсанҷӣ, заминсанҷӣ, яхшиносӣ, кайҳонӣ, тиббӣ, бактериологӣ, ҳамин хел шӯъбаҳо ташкил карда пеш аз қуллаи Исмоили Сомонӣ мумкин гуфтан дар кор, ки қуллаи Душанбеам ҳаст. инам 7000 метр ба дохил шудагӣ. ина ман чанд маротиба буромдагӣ. ба ғайр аз ин қуллаи Корженевская, озира озодӣ, қуллаи Корженевская ё озодиам ман соли 74 буромадам. 3 нафар буромадем. вақте ки мо дар 7000 метр қуллаи озодӣ ба будем, якумин маротиба ман заминҷунбия ҳис карда будам. заминҷунбия дар баландии 7000 метр. ана кӯҳҳо дар ларзиш медурод вақти заминҷунбӣ сахт. чизе ки дар назар метовад, мебинед ки тарафи он рафсудааст. сангайми, яхайми, тармае ҳама ғежда рафсудааст. ва агар асаби устувор набошад, девона мешӣ. баъд қуллаи Курошка буромадем. чандта ҳамин кӯҳи Москвина мегуфтанд, Ленинград мегуфтанд, Киров мегуфтанд, ҳамино ба мо мебуромадем.
ҳамин тавр маҳмурод ашуров тадриҷан малака ва нерӯи худро такмил дода тавонист ба қуллаҳои душанбе ва озодӣ барояд. ин таи роҳи тӯлонӣ ва душвор ӯро ба яке аз баландтарин нуқтаҳои осиёи марказӣ қуллаи исмоили сомонӣ, он вақта қуллаи коммунизм расонд. фатҳи ин қулла дар он давра як дастоварди нодир маҳсуб мешуд, зеро на ҳар кас метавонист бо мушкилоти баландиҳои сарду сахт рӯбарӯ гардад. маҳмурод ашуров бо иродаи қавӣ, маҳорати кӯҳнавардӣ ва дӯстии самимона бо табиат тавонист ба ин қулла бирасад ва номи худро дар таърихи кӯҳнавардии Тоҷикистон сабт кунад. برای قلعه اسماعیل سامانی برآمدن اول کمک ارگانیسم آب و تاب دادن دکو جسمان روحان. خب اول جرگتولدا میگشتیم یک شب و دو شب روز در ایرپورتش انا اون دورین ایرپورت خیمه زده اونجا فوتبال بازی میکردیم میدویدیم تا یک هفته میستودیم. بعد ورتولیات میومد ما گرفته و 4000 متر میبرد. این جرگتول 2000 متر بود. 4000 بار رفتن برابر ما اونجا میدانچه کردی بودیم. مشق میکردیم میدویدیم. همین خیلی میدانچه با همین مشق‌های ایندیویدوالی میگذروندیم که آب و تاب یابد ارگانیسم در همین چیزا هم نفس کشیدن هم کار کردن آسان شود. بعد یکم مرتبه 5000 متر 5 گوشه وربیلود میگفتن. چطور؟ اونجا با میبرامدیم. انا کمتر میشتیم نفس کشی درست میکردیم با میفرمودیم. همین گردنه برویس نیکتی بعد 6000 متر میبرامدیم. 6000 متر در میدانی برف و یخین پامیر که قریب 40 هکتار تشکیل میکردیم در بلندی 6000 متر. همینجا بعد با پلاتگاه زدیم در جای شمال بانو. همونجا با آب و تاب یافتیم لابراتوری قسمان اونجا بردیم. بعد قلعه دوشنبه 7000 متر بود. رفتم اونجا یک شب خواب میکنیم. بعد از قلعه دوشنبه باز بار میگیریم تا قلعه اسماعیل سامانی میبریم. در بین همین 276 نفر روس ها بودن، اوکراینی ها بودن، انگلیس ها بودن، نیمس ها بودن، فقط تاجیک نبود. بعد وقتی که من قلعه کمونیسم ببرم من کیفیتم همین بود که من قلعه برآمدم. миёни кӯҳнавардон расм аст ки вақте ба қуллаи баланди кӯҳ расанд пас аз худ нишонае мегузоранд ва ё дар пораи коғазе ному насаб ва рӯзу соати баромадан ба қулларо менависанд. маҳмурод ашуров низ инчунин хотираҳои зиёд аз он лаҳзаҳоро дар ёд дорад. ҳар як экспедитсия барои ӯ на танҳо як қадами дигар ба сӯи фатҳи баландии нав, балки як таҷрибаи гаронбаҳои ҳаётӣ будааст. ӯ аз рӯзҳое ёд мекунад ки бо дастаи кӯҳнавардон дар шароити сахти табиӣ дар байни тармаҳои хатарнок ва шамолҳои шадид роҳи худро ба сӯи қуллаҳо мекушоданд. ҳар як лаҳзаи ин сафарҳо бо эҳсоси масъулият, иродаи қавӣ ва муҳаббати беандоза ба кӯҳҳо алоқаманд буд. барояш кӯҳҳо на танҳо макони санҷиши тавоноӣ ва маҳорати касбӣ, балки макони ҳикмат, таҳаммул ва худогоҳии инсонӣ низ ҳастанд. ҳар як қуллае ки ӯ фатҳ кардааст як марҳилаи нав дар зиндагӣ ва фаъолияти ӯро нишон медиҳад. вай бо ифтихор аз он ёд мекунад ки тавонист ба қатори кӯҳнавардони шинохтаи Тоҷикистон шомил шавад ва дар рушди ин соҳа саҳми худро гузорад. انا او قلبه هر خیل هیکلچه ها بود، کاغذهایی که پیش از من برآمدگی ها بود، همین سنگای همین خیل پیرید میگفتیم، هم رنگ هم کمر هم رنگ طلا. آدمایی که پیشتر فتح کردگی بودن یا خیلش میخی کوهنوردی زدگی یا خیلش اتفاق سوویتیه و چیزش گرمش بردگی پرچم اکود نمیستد اونجا شمال بر. همه کاغذها در درون کنسرن بانک ها موندگی که
من که من همین سال برآمدم من آرزو دارم که فرزندی من پس از من برود همین زپیسکه من گیرد نامه‌هایی که پیش برآمدگی بودن همین خیلی رسم است که برآمدی تو مکتوب خودت میمونی از تو پیش برآمدگی مکتوب گرفته میفرویی اونجا با روچکه خیلی شارکوی نمی نویسد یک میکنند همش قلم کتی می نویسی مقصد همین که همین تو حیاتت با همین آرزو میکنی که همینجا برسی نه که وقتی تو همین هدف رسیدن بسیار مشکلی هست یک خیلی جاهای میشد که هیچی نمیبینی یا خوراکت تمام شده که توان در پاهات قوت نیست با از کجا یک قوای پیدا میشد که یکم قدم میمونی با دویم قدم میمونی با آهسته آهسته پیش میروی همون هدف میگذاری مقصد رو میرسی وقتی که مقصد رو رسیدی با جای تعیین شده رسیدی دیگه همش فراموش میشه و یک حسیاتی میگیره که هیچ وقت در حیاتت خیلی حالت چشیدگی نبودی маҳмуруд ашуров бар он назар аст ки кӯҳҳо на танҳо як унсури табиат балки як омӯзгори бузурганд ки инсонро ба сабру таҳаммул устуворӣ ва арзгузорӣ ба ҳар як қадами пешрафт водор месозанд хотираҳои ӯ шаҳодати равшани онанд ки кӯҳнавардӣ танҳо як варзиш ё шуғл нест балки як роҳи зиндагӣ мактаби ҳақиқии ҳаётист ва барои ба ин қуллаҳо расидан омодагии хуби ҳамроҳӣ ва ҳамҷисмонӣ доштан зарур аст دلی بزرگ در کن آمادگی جسمانی روحانی همین که عصبی بقوت در کن اراده مستحکم در کن اعتقاد در کن 3 4 5 بعد 6 بعد 7 آهسته آهسته هر یک قدم بلندی با آدم ارگانیسمش توبه کردن در کن انا بعد دیگر اتابشته شما آزاد میشید ما کسرات بالا نمی بردیم خطیمون چون که خودمون دیلمون پر بود بعد دوم اینکه عصبی استوار نباشد هر قدر بلند برید اگر پسیکولوژی انسان دیگر میشه تغییر میشه اشتیا میمرد هیچ خورده نمیتونی انا همین چیزا آدم با وچ میشه بعد کسلی کوهی میگن گورنی بالیز از نگاه طبی سلامتی استوار میشه عصبی آدم اول مستحکم میشه دوم دل بقوت میشه سوم عضوهای حرکت بقوت میشه همه اینها این یکدیگرش وابستگی دارد این طرز حیات سالم میگن من میدانچه ها بسازیم که مردم همین طرز حیات سالم یاد گیرد ای داروخوری برد филммарди рӯзгордида дар бораи боварӣ ва ҳамгироӣ миёни кӯҳнавардон ёдрас шуда онро яке аз омилҳои асосии пешрафти ин соҳа мешуморад дар шароити сахти кӯҳистон ки ҳар як қадам метавонад ҳалкунанда бошад эътимод ба ҳамдастаҳо ва ҳамоҳангии комил миёни аъзоёни гурӯҳ нақши калидӣ мебозад танҳо дар асоси эътимод ва муттаҳидӣ метавон ба натиҷаҳои назаррас дар соҳаи кӯҳнавардӣ ноил гардид یک ریسمان دو طرف دارد یک تاش در شما بستگی یک دیگهش در رفیقتون و خیانت کنند ریسمان طرف خودش و خیانت تو میکند تو که رسید و البته با وای میگردد برای همین حیاتی هر یک انسان در دست رفیقشه برای همین باوری در کار دوست را در سفر میشناسه گروه باید یک متمرکزانیده شده باشد اتفاق باشد یک تاش میبینی یک پارا میدود میبرد یا دیگهش یک پاره دیگه یک تاش دویده میرد یک تاش دیگه عقیق میموند انا تصور کنید وقتی که از همین گروه از همین نزدیکی سنگ کنده میشد و پایان بودگی میتواند که خودش یک طرفه کند نه که از بالا
وقتی که پیش دویده رفتگی 20 متر 10 متر از تا که پای و کنده شود و سرعت سنگ می اومدگی تماما دیگه خیلی میشد دیگه و پام بودگی اما چهار دیدن نمیتونن این قاعده های روی کردن در کار برف هم همچنین وقتی که سنگ میبیاد یک سنگ گفتنده همه باید سر بالا شد طرف بالا نگاه کنند که سنگ از کدام طرف میبیاد ترمه هم همه خیلی маҳмурод ашуров инчунин пешниҳодҳо ва тавсияҳои арзишманди худро барои рушди кӯҳнавардӣ дар тоҷикистон баён кард. ба андешаи ӯ барои ҷалби бештари ҷавонон ба ин соҳа зарур аст ки инфрасохтори кӯҳнавардӣ рушд ёбад, барномаҳои омӯзишӣ таҳия гарданд ва таҷрибаи кӯҳнавардони собиқадор ба насли наврас интиқол дода шавад. ӯ таъкид намуд ки кӯҳнавардӣ на танҳо як варзиш, балки як тарзи зиндагӣ, мактаби сабру таҳаммул, роҳи шинохти худу табиат ва беҳтарсозии саломатӣ мебошад. من پیشنهاد دارم که اول مدنیتی سیاح‌های برداشتن در کار خدمت رسانی و سطحش بالا برداشتن در کار بعد تیار کردن اینها حصه گذاشتن در کار آموزاندن در کار این سیاحی با خودش مکتب دارد باید بالای علف کتی چیکار کردی بالای قوم کتی چیکار کردی بالای برف کتی چیکار کردی کدام اسباب ها کتی بالای یخ کتی چیکار کردی دریای چیکار گذاری انا همه اینها اصول دارد و اسباب دارد اینا آموزاندن در کار بعد یک گلخان آراسته بعد گلخان تمام شدن و شاتکتی خاکسترش تونو کردن در کار نه بطلکای شکسته دریا دا برفتن در کار نه آداب مدنیتی همین دامگیریان یاد گرفتن در سیاحت باید ما مکتب ها کشویم مخصوصی همین ساحه چقدر تازه نگاه داریم محیطی زیستی خودمونه ما باید دانیم که باد هوای اکثریتی اقلیم تاجیکستان بسیار نااستواره همین وقتایی که جوهای ترمافرا هسته همین روزانه آفتاب نبرآمده ساعتهای 4-5 سحر میبرآمدیم در همین پامیرسکی فیرنیم پلاتو یک گرسنه میشدم راهی گذشتگی من نگاه میکردیم الکی یک کوی دیگه پیدا شد اگر ما کمک دیر میبرآمدیم تگی واحد میموندگی بودیم برای همین سحر بر وقت برآمدن در کار وقتی یخ کرده چسبگی هم بود нақши ӯ дар рушди кӯҳнавардии кишвар бо ҳамин маҳдуд нашуд. дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат аввалҳои солҳои 90 кӯҳнавардӣ дар тоҷикистон то ҳадде рӯ ба таназзул овард. аммо аз нимаи дуюми солҳои 2000 ин соҳа дубора рӯ ба рушд ниҳода таваҷҷӯҳ ба он зиёд гардид. маҳаззири роҳбарии маҳмурод ашуров соли 1999 бо супориши бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон экспедитсияи ивази номи қуллаи коммунизм ба исмоили сомонӣ бо муваффақият анҷом ёфт. барои ин корнамои таърихӣ ӯ бо медали шафқат дараҷаи 3 сарфароз гаронида шуд. سال 1999 مشکوف استاد من که همین چیزا و راهبری میکرد و از دنیا گذشت همین اکسپدیسیون قریب سر کردگی وقت که از دنیا گذشت دیگر یک آدمی باوری جمهوری نموند من ناموس دونستم برای من یاردم دادم که همین نام اسماعیل سامونیا دیگر کردنش اکسپدیسیونش به اشتراک کنم از بلندی 6000 متر من با کسلی دچار شدگی یک تا اعضای همین گروه ما فرو آوردم در حالت که تا ساعت 10 روزه و بعد با پا را گردان کردم همچو دکتر پیاری تاجیلی گذرانده با پا خیزانده ورتولت رو بار کرده دوشنبه روی کرده
имрӯз тоҷикистон имкониятҳои беҳамто барои кӯҳнавардӣ дорад. қуллаҳои баланд, перияхҳои васеъ ва манзараҳои нотакрори табиӣ метавонанд кишварамонро ба яке аз марказҳои асосии кӯҳнавардии ҷаҳон табдил диҳанд. аммо рушди инфраструктур, таъмини роҳбаладон, ҳифзи муҳити зист ва таблиғи кӯҳнавардӣ ҳамчун як соҳаи сайёҳӣ ҳанӯз ҳам аз вазифаҳои муҳим боқӣ мемонанд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи кӯҳнавардӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, онро ҳамчун ҷузъи муҳими рушди сайёҳӣ ва варзиш дар кишвар медонад. бо мақсади истифодаи самараноки захираҳои табиӣ ва ҷалби сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ як қатор барномаҳо ва стратегияҳои давлатӣ таҳия ва амалӣ гардида истодаанд. стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ки соли 2018 қабул шудааст, ҳадаф, вазифа ва самтҳои афзалиятноки рушди соҳаи сайёҳии кишварро барои давраи то соли 2030 муайян намуда, омили ташаккули нақшаҳо ва раҳнамои ташаббусҳои соҳибкории шаҳрвандон дар соҳаи сайёҳии кишвар ба ҳисоб меравад. дар 6 соли охир дар доираи татбиқи ин стратегия ба тоҷикистон зиёда аз 3,9 миллион сайёҳон ташриф оварданд ки танҳо як соли охир ин шумора ба 1,4 млн нафар расид. ин нишондиҳандаҳо аз татбиқи самараноки стратегия шаҳодат медиҳанд. вале таври президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатиашон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ баён доштанд, ҳанӯз ҳам дар нисбати имкониятҳо хеле кам мебошад. Маҳмурод Ашруф ҳамчун шахси солору таҷрибадор ки солҳои зиёдеро бо кӯмаки тиббӣ ба кӯҳнавардон сипарӣ кардааст, назари амиқ ва таҳлилии худро дар бораи вазъи имрӯзаи ин соҳа дорад. бо такя ба таҷрибаҳои шахсӣ ва мушоҳидаҳои тӯлонӣ ӯ бар он назар аст ки тоҷикистон бо вуҷуди доштани имкониятҳои бузурги табиӣ барои рушди кӯҳнавардӣ ҳанӯз ба сатҳи зарурӣ рушд нарасидааст. масоиле чун камбудии инфраструктур, норасоии таҷҳизоти муосир, набудани омӯзишҳои сатҳи баланд ва омодагии касбии кӯҳнавардони ҷавон аз мушкилиҳои асосӣ ба ҳисоб мераванд. ӯ бар ин назар аст ки ҷиҳати пешрафти соҳа бояд чораҳои мушаххас андешида шаванд, аз ҷумла ташкили марказҳои таълимии кӯҳнавардӣ, ҷалби мутахассисони хориҷӣ барои омӯзиш, беҳсозии инфраструктури хизматрасонӣ, пойгоҳҳои кӯҳнавардӣ ва рушди сайёҳии кӯҳнавардӣ дар сатҳи байналмилалӣ. маҳмурод Ашруф рушду пешрафти соҳаро аз ҳама бештар дар муттаҳидии тамоми сохторҳои марбутаи салоҳиятдори соҳа мебинад. ба назари ӯ танҳо бо ҳамоҳангии вазорату кумитаҳо, муассисаҳои давлатӣ, федератсияҳои варзишӣ, ширкатҳои сайёҳӣ ва мутахассисони соҳибтаҷриба метавон заминаи устувор барои инкишофи кӯҳнавардӣ дар кишварро фароҳам овард. илова бар ин, ӯ таъкид мекунад ки ҷалби бештари ҷавонон ба кӯҳнавардӣ ва ташаккули инфраструктур метавонад ба пешрафти соҳа такони ҷиддӣ бахшад. барои ин ташкили экспедитсияҳои омӯзишӣ, баландбардоштани нақши кӯҳнавардӣ дар барномаҳои таълимӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои кӯҳнавардон муҳим мебошад. نود 3% دولتی ما جمهوری ما کو است. ما باید از این چیز استفاده بریم. توجیکانی کونوارد نیستن. آنها یک تنیم تا کن پایداش شده. ما باید اینو دستگیری کنیم. حاضر گروه ها بسیار شده که هر کس سری خود با قید نگذاشته، با قید حالتهای فوق‌العاده نگذاشته، کجایی که خواهد برآمده رسیده است. یکی یا واقعه روی تیاد، یا سنگ پریده و چی کند، یا گروه ها مقام کند. هیچ کی نمیدوند که کی کجا رفته بود، کی بود اونجا، چند کس بود. برای همین پیش از برآمدن هر یک گروهی سیاحی، هر یک گروهی کونوردی باید قید حالتهای فوق‌العاده ایستاده. وقتی گشته برمیگشتگیش، اگر وای وقتی گفتگیش به برگشتن حتی نیست، و ایلاوگی خبر نداد، حالتهای فوق‌العاده باید برای جستجو وای به یگان بانک دیگر برآمدنش در کار. به خاطر هر یک گروه کفالت دادنش در کار. اول گروه دیدنش در کار کدام حالت به وای برآمده است. وای آیا تیار هست یا نیست؟ وای نه همون با آدمات سالم هست نیست. دکتر گذشتگی یا نه؟ این چیزا با اعتبار دادن در کار. من در آخر صحبت گفتنی هم که همین متحدی همه تشکیلات‌های سیاحی، کمیته اداره ها، همه مکتب و شرکت های سیاحی باید در یک جایگی کار کنند. اول برای منفعت جامعه، بعد برای منفعت خودش دستی کمر بندند. تنها با همین راه میتوانیم که ما سطح کوهنوردی و سیاحی در جمهوریمون بلند برداریم.
бо чунин пешниҳодҳо ва тавсияҳо маҳмурод ашруф умед дорад ки кӯҳнавардӣ дар тоҷикистон ба як соҳаи рушдёфта табдил меёбад ва кишвари мо дар харитаи байналмилалии кӯҳнавардӣ мақоми шоистаи худро пайдо хоҳад кард. суҳбати мо бо шахсияти нотакроре мисли маҳмурод ашруф нишон дод ки бо иродаи қавӣ ва меҳри беандоза ба кӯҳҳо метавон ҳар қулларо фатҳ кард, ҳам дар маънои аслии он ва ҳам дар маънои рамзӣ. роҳи ӯ барои ҷавонони тоҷик як илҳом аст ки бо омодагии ҷисмонӣ, дониши мукаммал ва муҳаббат ба кӯҳҳо метавон қуллаҳои навро фатҳ кард. ҳамин тавр маҳмурод ашруф яке аз он нафарони камёб дар тоҷикистон аст ки дар рушди соҳаи кӯҳнавардӣ саҳми назаррас дорад. аз чунин шахсиятҳо метавон ва бояд омӯхт, зеро онҳо бо азму иродаи қавӣ ва муҳаббат ба ватан қуллаҳои на танҳо кӯҳҳо, балки таърихро низ фатҳ мекунанд.